ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо даванхали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумотша дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта эълонда мегузорем. дар имрӯза навор мошинои арзон ҳастанд ки мошинои боркаш, мошинои мусофиркаш ва мошинои молодёжни советский ҳастанд. мерседесҳои простой, объёмни бо нархҳои арзон ва мошинои боркаш, чӣ хеле гуфтам, советский, хоб вектора, опело ва мошинои ваз 21099 ҳамаи намуд мошино ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 151 сомонӣ. навора саро мекунем рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза сайбадрон гурзавои форланд ҳастанд ки мошинаи боркаш соли барои 2006 солае ки сидишвориш солярка. ҳамагӣ мошин мегад 6 литр мегад расход дорад, яъне ки 6 литр солярка расход дорад бадрон, яъне экономия. радной краска сафед балони ҳолати кори дорад. салоншам тоза мошин мегад хелае ки дасти як одамда гаштагӣ аст, яъне ки мошин бори вазбин гаштагӣ, яъне гирифта гаштагӣ нест. мошин барои корҳои ҳамин худашон фақат гаштагӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи варзоб, яъне ки территорияи душанбе варзоб ва фурӯхта мешавад бо нархи арзон 25,000 сомонӣ бадрон ки арзонам мешавад. ина рақамҳои якуминашонам кор мекунад ва рақамҳои дуюминашон тисел ҳад рақамҳошон кор мекунад. гурзавой, яъне ки форланд, ҳамин хел мошинои боркаш. кадоме ки хаям хали мошинора медонад, шарт нест ки мо фаҳмонем. ин ҳамин рақамҳошро дар занг занем, бо арзон ҳам мекунад, дастрочно мегад сум дара кунад, ба ҳамин хотир мошинчара арзон фурӯхтесанд. 100% ягон камбудӣ надорад, фақат мегири кора сар мекунӣ. ҳозир айни сезони ҳамин мошино ҳастанд ки мошинчара барои сезони кор, яъне зӯрабор кашиданда. лабоч мевагӣ мекашен, бор мекашен, чизе кашен, мошинчаи зӯр ҳастанд. марҳамат занг занед, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳошро гиред. мошин дар варзоб қарор дорад. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон ваз 21099 ҳастанд ки соли барои 2004 солае ки сидишвориш бензини холӣ. объём мотор 1.6 инжектор, коробкаш механика, сайзтарини мошин мегад беҳтарин. мошин мегад 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ 4 та балон мегад 80%, дискаҳои худаш, потолокш мегад нав кадагӣ, краскаи мошин нав, мотор мегад 100%, неки ҳамин меличовка камтар мегад кор дора мегад, ҳамин лабабоиш яда ҷош мегад ҷағидагӣ аст. дӯстон ин лабабои ҳеч нест, яъне ки ҳамин хелам гаштан мешавад. ҳамин меличовкаш фақат лабабои яда ҷош мегад камтари хеле трешина дорад, дигар ҳама ҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ. дӯстони азиз ки бо арзона мешавад. барои дараш мегад айн 010 дадага мегад, мошинча мегад молодёжни хелае ки дасти як одамда гаштага. барои дар мегад айн 010, яъне ки зӯри бачидага мошин. ина рақамҳои тоҷикистон ҳастанд, мега тисел кор мекунад, ватсап пайваст дорад ва рақамҳои россияшам кор мекунад. не ки дар рақамҳои россия ватсап имо пайваст надорад, тоқа рақами россия кор мекунад, дар ин рақамҳо занг мезанен ва рақамҳои тоҷикистона ватсап пайваст дорад, не ки рақамҳошам кор мекунад. мошин дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ 100%, марҳамат занг занен, бо савдо ҳам дорад. дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва ссилкаи навори моро дар ватсап, имо, телеграм, фейсбук чизе ки доред поделисаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон мошинои мусофиркаш ҳастанд ки мерседесҳои спринтер, яъне мошини мусофиркаш. соли барои 2005 солае ки сидишвориш дизеле, коробкаш механика, объём мотораш 2 литр. сайзтари мошин мегад беҳтарина, ягон камбудӣ надорад ки мошинча фақат барои кор тайёр. аккумулятораш мегад пачка, хадавои кадагӣ, моторша мегад 2 моҳ пеш мегад нав задага, мотори нави, яъне рексона, пачка мегад соҳибшон. хоб балон мегад 80%, ҳуҷҷатош мегад 1 сола, запаска дорад, печка, ҳама ҷош 100% кор мекунад. радной краска, мошинча мегад 18 та ҷои нишаст дорад, дар линияи 27 та айни ҳол фаъолият ва кор кардааст. барои як бизнес дӯстони азиз ки дастрочно мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 52000 сомонӣ. бо одамоне ки наличи мегирад бо арзон мешавад, ё ки ягон
опели асраҷӣ бошад мегӯяд алиш мекунем. опели асраҷӣ караван ҳамин хел мошино кати алиш мешавад. опели асраҷӣ караван кати дигар мошино мегӯяд яъне интересоват намекунад. мошинча мегӯяд 100% ягон камбудӣ надорад. радной краска. дӯстони азиз, мо бисёр ба такрор мекардем шумо ки харидор ки бошед мошини дар Душанбе ҳастед, дар линияи 27 кор кардаед, бо қачон занг занед, маслиҳат гиред, маълумотҳои бештарша фаҳмида гиред. дар ин ҳамин рақамҳошон имо, ватсап пайваст дорад ва ин рақамҳошон мегафонаи пастияни кор мекунад. мошинча 100% задаги пуштагӣ надорад. салоншон тоза ҳастад. кадоме ки наличи мегирад арзон метия мега соҳибшон. ягон камбудӣ надорад. мегиред фақат кора сар мекунед ёки ягон ҷо гирифта аренда медиҳед, ҳар моҳ сумша мегиред. мошинча 100% барои як бизнес тайёр, яъне омода. марамат занг занед, бо арзон када метиҳанд. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон ҳастай Hyundai Starex ҳастай ки мошини мусофиркаш бо ятаи дига светои сафед. соли боревшаш 2000 солае ки сӯзишфурӯш дизеля, абиё моторош 2 литраи, коробкаш механикае, сайстани мошин мега нахаду. 4 та балонаи 70%, 4 диска, салон тоза, электропакет, мошинча мегад ҳолати корида омада аз пеш бинед. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз камтари дига мегад муомила мекунем. бисёри баъд не камтар савдо дорад. ин мошин айни ҳол дар територияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамҳои тиселшон ҳаста кор мекунад. ба кадоми шумо ҳам хел мошини мусофиркаш ки лозим бошад Hyundai Starex занг зада қадшон савдо када муомила када гирен. дӯстон ва баъдрон, агар ки шумо давонхай рекламаҳои мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат шумо хел сурат маълумотшо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. бозам такрорша узр мехоҳем. ҳамин лайкотона фаромӯш накунед гузорен ва ҳамин силкачаи моро якта ҳамин сини имои ватсапа ягон чиз силкаша падисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли боревшаш 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотор 1.8 литр, коробка механикае, сайстани мошин мегад нахаду. мошин мегад гази евро 4 дорад, люки шишагӣ дорад, 4 та электропакет, радной краска, задаги пуштагӣ надорад, салоншам тоза бадрон. яъне гази евро 4, электропакет, хоб люк ҳамаш 100%. мошин дӯстон аз нархаш арзон ҳастае ки айни ҳол дар територияи шаҳри Бухтар қарор дорад ва нархша гуфтасиян 34000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. фақат барои одамони харидори наличи арзон мешавад, не ки алиш ва қарз дода намешавад. то қасуми холӣ мегӯяд одамоне ки мехаранд омада дар пеши капоти мошин яъне савдо кунанд. рақамҳошон тисел, марамат, дигар маълумоти пурра аз ҳамин рақамҳо. чӣ мошине ки ба шумо ки дар кор бошад дар комментари нависед, мошинои гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем. мошинои советские мехоҳем, мошинои мисол европейские, чӣ хеле ки мошине ки набошад дар комментари нависед. мо агар аз одамони харидор фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караван светои сафед универсалне. соли боревшаш 1997 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.6 литри проздой, коробка механикае, сайстани мошин бадрон нахад ва 1.6 экатек бадрон мотор. мошин мегад 4 та балон мегад пачка, CD салон дорад, мотор мегад 100%, хадавои кадагӣ, хоб ҳама ҷои мошин мегад обшим 100%, ягон камбудиша нагуфтиян. дӯстони азиз, ча фаромӯш кардем ки моторш мегад ай астраҷия мегад соҳибшон, яъне ки мотор мегад мошине, яъне мошина кашиш зур ҳастае. мотор ай астраҷи будае 1.6 экатек. мошинча 100%, электропакет, CD салон ҳамаш 100%. нархи мошина мегад 25 та гуфтасем, бо ягон сум арзон мекунем. ин мошин дар територияи шаҳри Кулобда қарор дорад. мошинча хай арзон ҳастае. агар ҳамин мошин савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо када гирен. маълумотҳои иловагӣ мегад тариқи телефон фақат барои одамони наличи мехаридагӣ. ина рақам мегафоншо навистага аст. марамат, одамони караванхар мошинчаро айда сатен, рафта ай Кулоб ба қабош кунен. лайка занен ва навора падилсаш кунен. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон бояд тага аст ВАЗ 2107 ҳастае ки мошини советский молодежни. хоб соли боревшаш 2000 солае ки сӯзишфурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мега экономни простой 1.5 литра, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега нахаду.
мошин мегӯяд 4 та балон мегӯяд пачка хадавои кадаги саунбуфер мегӯяд задаги астай. хоб салоншам суд астай. мошин хай нормални асасини хубай. баъзе ҷош як ду ҷош хали камтара сарапира дорад, неки ба хайрай салончаш сатфои тоза дастрош мегӯяд сум кора мефурӯшад бо нархҳои арзон. нархи мошина 7400 сомонӣ гуфта бардорам, боз камтара дига мегӯяд савдо мешавад. ин мошини душанбе аст, мошин дар пойтахт қарор дорад. ина шумо чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки ҳамин ваз 2107 болимени монем баъди шумо болимени ва нархшам арзон астай. акира бо рафта хатон ай пеш бинем ки мисол сайташ бо чӣ хел дар живой чӣ хел дар суратай. ҳамин сурата хай мошини соз тофтиза рафта аз пеш бинен ва савдо кунен. марамад. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ астаи баъдро Mercedes-Benz C-класс сечка соли бароюшаш 1994 астаи ки сӯзишфурӯш дизеле. абиё мотор 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегӯяд нахадуай. дӯстони азиз, мошин мегӯяд экономия мегӯяд, яъне ки мотор 1.8 литра, не ки дизелай мошин мегӯяд экономия мегӯяд кам мехӯрад, ки хоб ами гуфтиян ки мошин обшим экономия мегӯяд соҳибшон аккумулятори пачка задаги аста электропакет диска балон ҳолати коридай. документам дора мегӯяд, не ки нагуфтиян чанд қад дора, хай инаша аниқ када мегирем. хоб айни ҳол дар шаҳри бохтар қурғонтепа қарор дорад мошинча ва фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ бардорам, ки мошинча бениҳоят нархаш арзонай. агар ин мошина шумо успед кардан агар савдо нашуда боша, метавонед ки савдо када гиринша. рақамошон мегафон 24000 сомон дар тариторияи шаҳри бохтар марамад занг занен. шумо дам агарам хари мошинои фурӯшӣ хона замин квартира техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамад соат маълумот ҷорӣ кунен, дар фурӯш мегузорем. дар имрӯза ҳам навори мисол навор мондам, мошини фурӯшӣ пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.